ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарон ва хоҳарони аҳли ислом, гуфтем як қиссаи беҳтаринро пешкаши шумо гардонем ва иншоаллоҳ ки ин қисса ба шумо писанд меояд. то қадри имкон ин наворо паҳн кунед. як рӯз субҳ як писар аз ҷо баланд шуд. ба хотири ба ҷо овардани намози субҳ намозашро рафта дар масҷид ба ҷамоат хонд. дубора баргашт хонаро дид ки падару модару бародар ва ҳамсояҳо ҳама хоб ҳастанд. писар хеле нороҳат шуд аз он ки чаро намози бомдодро онҳо намехонанд. ба фикр фурӯ рафт. роҳи чораро меҷуст ки чӣ тавр онҳоро аз хоб бедор кунад то намози бомдодро ба ҷо биёранд. медонед чӣ кард? шурӯъ ба фарёд бо садои баланд кард: кӯмак, кӯмак, маро наҷот диҳед. падар, модар, бародар ва ҳамсояҳо бо аҷала аз хоб бедор шуданд. давон давон ҳама омаданд ба назди ин писар. гуфтанд: эй писар, чӣ иттифоқ афтод? хуб ҳастӣ? чаро фарёд мезанӣ? писар ҷавоб дод: ман алҳамдулиллоҳ хуб ва иттифоқе ҳам наафтодааст. хостам вазифаи имониамро анҷом диҳам ва вазифаи худро анҷом додам. ман шуморо аз хоб бедор сохтам то намози субҳро анҷом биоваред. ман вазифаамро иҷро кардам, боқии иҷрои амал ба шумо. бародарон, агар мо хатогие карда бошем, узр мехоҳем. худованд нигаҳбонатон то наворҳои оянда.